ҳамаш дастоварди шумо меҳнат кардем, заҳмат кашидем, имрӯз ба чунин мартабаҳо расидем. Рафтода шидан дар кор нест. ҳаёт, зиндагӣ, варзиш ҳам мубориза аст. ҳам бурд дорад, ҳам бохт дорад. ин аввалин бор аст дар таърихи футболи тоҷик ба чунин сатҳ баромадан. бовари комил дорам ки дар оянда низ аз инам хубтару беҳтар мешавад. рафтода нашавем. шумо аллакай саҳифаи таърихи тоҷикро тағйир додед дар футбол. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. салому алайкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. рустами эмомалӣ ба мунтахаби Тоҷикистон барои ҳунарнамоии шоён дар ҷоми Осиё 2023 миннатдорӣ баён намуданд. президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба мунтахаби Тоҷикистон барои ҳунарнамоии шоён дар ҷоми Осиё 2023 изҳори сипос карданд. дар даври чорякниҳоии ҷоми Осиё 2023 тими миллии Тоҷикистон дар як рақобати шадид муқобили якачани Урдун баромади хуб намуда лаҳзаҳои зиёди головар созмон доданд, вале боз бо ҳисоби 0-1 ба суди дастаи Урдун хотима ёфт. пас аз бозӣ бо Урдун, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба тамоми аъзои даста барои натиҷаи таърихие ки дар чемпионати Осиё нишон дод изҳори сипос карданд. тамоми Тоҷикистон бо шумо фахр мекунад. ташаккур ба шумо барои ҳунарнамоии арзанда. шумо ҳамаи корро кардед. имрӯз вақт ба мо нахандид, аммо шумо то сонияҳои охир мубориза бурдед. барои ҳамааш ташаккур, гуфтанд пас аз бозӣ президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ. бояд гуфт ки аз рӯи натиҷагирии ҷоми Осиё 2023 мунтахаби Тоҷикистон ба 8-гонаи беҳтарини мусобиқот шомил гардид. дӯстони азиз, фикрҳои худро дар коммент нависед ва мо бо шумо дар ҳамин ҷо хайру хуш мекунем. хайр азизон.